аз оғози соли 2025 аллакай намояндагони варзиши мамлакат бо нақшаву барномаҳои ҷадид коро шурӯъ намуданд. бо ташаббуси устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ оид ба варзиши вазнин ҳомиҷон мухаков бори сеюм аст ки дар шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши вазнин барои дарёфти ҷоми клуби варзишии нерӯ ташкили роҳандозӣ мешавад. ҳадафи роҳандозии мусобиқаи мазкурро масъулин як нав дастгирӣ ва ҳавасмандӣ нисбат ба наврасону ҷавонон арзёбӣ намуданд. наздики 70 варзишгар аз минтақаҳои гуногуни кишвар дар чорабинии мазкур ширкат намуда аз рӯи 10 вазн ҳунарнамоӣ карданд. зимни суханронӣ масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ҳамзамон мутасаддиёни ин мусобиқа иброз доштанд ки соли ҷорӣ на фақат ин мусобиқа дигар чорабиниҳои сатҳи дохилиро низ зиёдтар баргузор мекунанд. имрӯз баргузории чунин як чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ чемпионатҳо метавонад дар рушду малакаи касбии варзишгарони касбӣ имрӯз заминаи мусоид гузорад. варзиши вазнин ки намуди олимпӣ ба ҳисоб меравад, барои рушду нумӯи ин намуди варзиш дар якҷоягӣ бо федератсия ва соҳибкорони ватанӣ имрӯз тасмим доранд ки чунин як чорабиниҳои сатҳи баландро бо иштироки дастаҳои мунтахаб ки дар дастаҳои шаҳрноҳои мамлакат роҳандозӣ намоянд, то ки барои муайян намудани дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати сафарбар намудани онҳо ба чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ, яъне ки мусоидати фаъол намоянд. ёдовар мешавем ки толори мазкур дар дохили корхонаи воҳиди давлатии тоҷик мебел ҷойгир буда сохтмонаш пурра ба анҷом нарасидааст, вале як мусобиқаҳо ин ҷо гузаронида мешаванд. ҷоми клуби варзишии нерӯ дар оғози сол барои наврасону ҷавонон ва варзишгарони узви мунтахаб як марҳилаи хуби омодагӣ ва мусобиқаҳои тақдимӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин лиҳоз ҳамаи иштирокчиён кӯшиш мекарданд ки натиҷаи нисбатан хубтарро ба қайд мегиранд. мураббиёне ки солиёни зиёд шогирдонро дар толорҳои варзишӣ тамрин медиҳанд, бар он назаранд ки навобаста аз сатҳу сифати мусобиқаҳо он барои иштирокчиён хеле муҳим аст. омодагии ҳамин намуди варзиши вазнин асосан аз синни 10-солагӣ сар мешавад. баъд ба гурӯҳҳо тақсим мешавад аз 10 сола то 15 сола, аз 15 сола то 20 сола ва чемпионати ҷаҳон мегузарад. аз 15 сола боло ҳама иштирок карда метавонанд. айни замон дар ҷумҳурии тоҷикистон шавқмандони намуди варзиши вазнин хеле зиёд аст. мусобиқаҳо хеле хуб гузашта истоданд. дар оянда бовар дорем ки боз аз ин ҳам беҳтар мусобиқаҳо мегузарад. шавқмандон зиёд мешавад. берун аз ҷумҳурӣ рафта баромад карда ҷойҳои намоёнро ишғол намуда парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардорад. риштаи варзиши вазнин ки шомили бозиҳои олимпист ба оҳистагӣ дар кишвари мо рушд мекунад. вақте ки ба наврасон имкони ҳунарнамоӣ ва нишон додани малакаи касбӣ дар майдонҳои дохилӣ ба миён меояд, онҳо кӯшиш мекунанд ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ худро омода кунанд. кори пурсамари мураббиёну баргузории мусобиқаҳо дар ин миён нақши калидӣ дорад. البته همه ورزشکاران میخوان جای یکم گیرند ولی رقیبان هم کمتر سخت بودن. انشالله در آینده کوشش میکنیم سزا جای اول گردیم. در یک ضربه 35 کیلو، در ضربه 49 کیلو برمون کردم و جای سوم شدم. اول مشغله که ما در تالارمون میگذرونیم بین خودمون در اینجا میایم
худамонро месанҷем ва мебинед то чӣ қадар андоза бо мусобиқаҳои дигар омода ҳастем. ҳама хел мусобиқа агар зиёд шавад, мо баромад карда дар ин ҷо сазо ҷои намоён мегардем. ҳомидҷон мухаков, ки дар гузашта ба ин риштаи варзиш машғул буду дар чандин мусобиқаҳои собиқ иттиҳоди шӯравии Тоҷикистонро муаррифӣ мекард, имрӯз аз ин намуди варзиш дур нашудааст ва кӯшиш мекунад, ки барои тарбияи насли наврас кӯмаки худро расонад. аксар варзишгароне, ки ин ҷо ширкат доштанд, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ маҳорати худро нишон доданд, вале бо пайдо шудани чеҳраҳои нав, ки қобилияти хуб доранд, мавқеи онҳо каме тангтар мешавад. аз ҳамин хотир барои натиҷаи беҳтар нишон додан тамоми зуру тавони хешро қурбон мекунанд, то дар қатори беҳтаринҳо мавқеъ бигиранд, вале аксар ҷавонон аз рақобатпазир набудани мусобиқаҳо мегӯянд. ман дар ин мусобиқа имрӯз 80 бардоштам, аммо дар мусобиқаҳои дигар 90-95 мебардоштам. ман аз ин мусобиқа аз худам қонеъ нестам, чунки ин ҳам сабаби худашро дорад, ки ман рақибҳои сахт пурқувват надоштам. аз ҳамон сабаб тайёрии хуб ҷиддӣ надидам. аммо дузарба ҳоло давом дорад. ман дар дузарба дар мусобиқаҳои дигар 100 я 110 мекардам. ҳозир мехоҳам, ки дар мусобиқаҳои пешина дида имрӯз зиёдтар бардорам. мо наврасон мехоҳем, ки аз ҳамин намуди варзиш дастгириҳо зиёдтар шавад. мо берун аз давлатҳо баромад карда миллати худро муаррифӣ кунем. айни ҳол мусобиқа давом дорад. дар вазни ман он қадар рақибҳои пурқувват нест. ман бо эҳтимоли зиёд сазовори ҷои аввал гаштам. чун медонем, дар қоидаҳои ин риштаи варзиш натиҷа аз рӯи ду равия, як зарба ва ду зарба ба қайд гирифта мешавад. одатан дар нави як зарба каме мушкил аст бардоштани вазнҳои гарон, вале то ҷои тавон бачаҳо маҳорати худро нишон дода кӯшиш мекарданд, ки ба иштибоҳ роҳ надиҳанд. натиҷаи ман имрӯз нишон додам. дар як зарба ман 90 килограмм толи сар кардам ва амрӯз ман дар ду зарба мехоҳам бисёртар вардорам ва сазовори ҷои аввал гардам. аз нигоҳи ман агарам фикр карда бароем, хатогиҳо бисёр аст. хатогиҳоро ислоҳ кардан мумкин аст. вобаста ба ҳар як мураббӣ аст. хатогиҳоро агар ислоҳ кунем, мо боз ҳам ба натиҷаҳои баландтар ноил мегардем.
пеш аз мусобиқа мо дар шаҳри Кӯлоб хеле тайёрӣ дидем. Тайёриам ҷиддӣ буд, вале сазовори ҷои дуюм шудам. Дар вазни 45 кило як зарба, 46 кило як зарба ва ду зарба 56 кило рафтам. 56 кило рафтам ва барои гирифтани ҷои якум бояд камтар бештар омода мешудам ва албатта ба дафъаи оянда боз ҷиддитар тайёрӣ мебинем. Чунин мусобиқаҳо барои мо наврасон хело хуб аст. Акнун ки мо нав баромад мекунем, ба мо таҷриба меорад. Дар шаҳри Кӯлоб наврасон ба ин машқ хело хуб таваҷҷӯҳ доранд, ҳамарӯза ва машқ мекунанд. Пайваста дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. иштирок ва таваҷҷӯҳи собиқадорони ин ришта ба насли нав гумон мекунам таъсири хуб мерасонад, зеро ҳангоми бардоштани вазна борҳо мушоҳида шуд, ки собиқ варзишгарон ба иштирокчиён бо садои баланд дастгирӣ мекарданд ва онҳоро рӯҳбаланд менамуданд. лозим ба ёдоварист, ки дар қаламрави Осиёи Миёна риштаи варзиши вазин ё вазнабардорӣ хеле рушд кардааст, ки чемпионҳои ҷаҳону ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ аз ин минтақа ба вуя расиданд. моро низ зарур аст, то барномаҳои мушаххасро рӯй даст гирифта беҳтаринҳоро ба вуя расонем. оҳиста оҳиста дар минтақаҳо низ ин риштаи варзиш дар заминаи толорҳои машқи бадан рушд ёфта, миёни ҷавонони деҳот вазнабардорони лаёқатманд ба вуя мерасанд. дар шаҳри Бохтар имрӯз як гурӯҳи мукаммал ба варзиши вазнин пайвастагии доимӣ доранд. дар ин мусобиқа дастаи хатлониякро муаррифӣ мекунем. дастаи хатлон пеш аз мусобиқа омадани мо дар шаҳри Бохтар мусобиқаи наврасон то 15 сола шуда гузашта буд. дар он ҷо шогирдони мо хуб баромад карда натиҷаи беҳтарин нишон дода буданд. ва дар ин мусобиқа соли сеюм аст ки мо иштирок мекунем. мусобиқаи ҷоми нерӯ инҷо мусобиқа то 20 сола шуда гузашта истодааст. дар ин мусобиқа шогирдони мо баромад карда ҷои намоён ишғол карданд. дар вазни 49 килограмм шогирди ман беҳтарин Қаюмов Иномиддин ҷои якумро ишғол намуд. мо дар оянда боварӣ дорем, ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар шавад. дар мусобиқаҳои беруни республикаи шогирдон рафта баромад кунанд, ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. Дута толори варзиши вазнабардорӣ аст, варзиши вазнин ҳаст. хеле варзишгарон зиёд ҳастанд. хуб омодагӣ дидан мебинанд. дар мусобиқаҳои ҷумҳурияӣ берун аз республика рафта баромад карданд. ин соли 24 моҳи июн дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок карданд. 2 нафар ҷои сеюмро гирифтанд. ин Негматов Асадулло дар вазни 55 килограмм ва Ҳайдаров Муминҷон дар вазни 61 килограмм ҷои сеюмро ишғол карданд. бино ба иттилои мураббиён ва худи варзишгарон, мусобиқаҳои солҳои охир ба кулли аз солҳои пеш фарқ дошта, нерӯсанҷиҳо низ диданӣ сурат мегиранд. зеро солҳои пеш як гурӯҳи варзишгарон буданд, ки дар ҳама мусобиқаҳо мавқеи аввалро ишғол мекарданд ва ивазнашаванда буданд. вале солҳои охир он қолаб шикаста шуд. акнун ҳамин рақобатпазириро мо бояд дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бубинем.
дар фарҷом аз ҳисоби натиҷаи умумӣ ҷоми мусобиқаро дастаи хатлон 2 минтақаи Кулоб соҳиб гардид.